муҳлат додагиянд ки аз Федератсияи Русия берун бибурӯянд ва махсус барои ана ҳамин гуна нафарҳо рейд ташкил шудагияй коркунои милитсия худшон то даруни самолёта оварда равон мекунанд. Охири билетҳо омадагияй бидроин шумо билетҳоро харидорӣ кунед ва мо тесар финала мемонем. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафар. Як информатсияи нав барои муҳоҷирон. Ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки дар канали ма конкурс рафтесай ва имрӯз охирон бор барои шумо аксия мекунем. Марҳамат, видеоро тамошо кунед, билетҳои худтона бихаред. ҳамагӣ 100 дона призай, 4 дона мошин, якта 012, якта Мерседес 211, якта Кемри 3 ва якта дига электромобил. имрӯз барои шумо аксия мекунам. ба 1000 рубл 10 дона билет бародаро, шансай даст натен, бидроин билетотона бихарен. Яъне ки ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон меброя. Сумтам мепартой ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsApp чек тароӣ мекунӣ, билетҳои аксия хати гирифтагӣ инам хеле ҷошда меоя. Бидро бахта бисанҷ, билета бихар. Хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Айни ҳол дар Федератсияи Русия, махсус дар шаҳри Москва рейдҳои бениҳоят вазнин ташкил мекунанд. Акнун дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия ин рейдҳо ташкил карда мешаванд, вале дар шаҳри Москва бо ҳамира ҷиддитар назорат мекунанд. Барои як гурӯҳ нафарҳое ки мисол мегирем, агар аз саи гуна шаҳрвандои хориҷие ки дар Федератсияи Русия чандин моҳ пеш ё чандин сол пеш мақсад бо ягон қонуншиканӣ ҷаримашон карда муҳлат додагиянд ки аз Федератсияи Русия берун бибурӯянд, яъне ки запретшон мондагиянд, видварения кардагиянд ё депортатсия кардагиянд. Ва бисёри ҳолатҳое мешавад ки ҳамин нафарҳое ки ё видварения шидагиянд ё депортатсия шидагиянд, мақсад муҳлатшон ба охир мерасаву дар Федератсияи Русия бигем бо айдами кору фаъолияти худшон мешаванд ва аз Русия берун намебурӯянд. Ва махсус барои ана ҳамин гуна нафарҳо рейд ташкил шудагияй дар тамоми таргови центро, дар тамоми тарабхонаҳо, дар бозорҳо гашту гузор мекунанд. Мисол проверка мекунанд ба заданира ки ин гуна нафар запрет дора ё ин ки не. Дар ҳолате ки агар шуморо дастгир кунанд ва бифаҳманд ки шуморо запрет кардагиян, шумо то ҳозира аз Россия берун набиромадаен, дар ин ҳолат ҳам ҷарима таъин мекунанд ва болои ҷарима таъин кардан як умра аз Россия депортатсия мекунанд. Идов чӣ хел депортатсия мекунанд? Яъне ки ба спецприём мебаранд, дар спецприём нигаҳдорӣ мекунанд ва баъдан ба навбат бигем ба ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунанд. Касое ки мақсад депортатсия шудагиянд, омадагиянд ба ҷумҳурии Тоҷикистон, аллакай медонанд ки мисол коркунои милитсия худшон то даруни самолёта оварда равон мекунанд. Ба ҳамин хотир гуфтанем ки бо эҳтиёт бошед бародарони азиз. Аввалан ин ки ҳар куҷое ки қарор дорем, қонун ва қоидаи уҷраро риоя кунем. Мисол аму муҳлате ки дар баъзе шумо агар дода бошанд барои аз Россия берун биромадан, запретон монда бошанд, шумо аз Россия бибурӯем берун. Чунки ин ҳолатҳо мешавад ва боз мушкилӣ зиёдтар мешавад. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр хостем ки ира ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонам ва акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. ҳатман муроҷиат кунед. Ғуломов нависондай. Салом брат, ман моҳи январ пули патент 6500 споридум. Баъд моҳи феврал 7500 споридум. Патент насӯхта боша брат, чӣ хел фаҳмем? Дар ҳолате ки тибқи тағйиротҳои нав агар дар назар доштагӣ бошем ки вақте пули патент боло рафтагиай шумо пешпардохт карда бошем ба нархи пештараш, ягон мушкилӣ намешавад бародари азиз ва аннулировать намешавад патент. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Масъалаи ҷаримаи депортатсия наспорӣ. Метавонӣ рафта Россия вақте депортатсия тамом шавад. Камтар маълумот медодӣ. Раҳмат. Дар ҳолате ки видварения мекунанд, мисол ҷарима таъин мекунанд, баъд муҳлат метиҳанд ки аз Россия берун бибурем. Вақте ки шумо ҷаримаро пардохт накарда аз Россия берун мебурем, ҳамун муҳлат ба охир бираса, пардохт накардани ҷарима сабаб шида метавонад ки ҳамун запрети шумо кушода нашавад. Ба ҳамн хотир вақте ки постановлениyaи суд мебирояд, уҷада мисол код дорад.
ҳамун код хати шумо метавонед ки пула пардохт бикунед. як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака, бозии шумо кай мешавад, билетҳо тамом шидан ҳичи. мо рӯзҳои наздик финала анид мекунем. Касое ки мехоҳем билет харидорӣ кунед, билет ҳаст рози камтари дигар, охири билетҳо омадагиай бидроин шумо билетҳоро харидорӣ кунед ва мо тезтар финала мемонем. як каси дигар навишонда ассалому алайкум ака, даъваткунӣ ба хизмат сар шида ё ин ки не камтар маълумот бите, мегӯям аблава рафтесай. ягон омуд аблава нарафтесай бародарои азиз, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 апрел сар мешавад. як кас навишондаи бародар мигратсиони картаи гости бошад, документ кардан мешавад. Мигратсиони картаи гости хати шумо регистратсия мекунед, тамом. як кас навишондаи ассалому алайкум ака, созен амнистияи муҳоҷирон мешида бошад. дар бораи авфи муҳоҷирон ягон чиз пешниҳод шудагӣ нестай ва қонун ҳозир ба имзо нарасидай. як каси дигар навишондаи ассалому алайкум ака, патентҳои соли 2023 ба қайд нагирем месӯзанд. тамоми патентҳо бояд дар муддати 2 моҳ мақсад уведомление рӯй кунанд бо трудовой договор ба МВД Федератсияи Русия. дар ҳолати рӯй накардан тамоми патентҳоро аннулировать мекунанд. як кас навишондаи ассалому алайкум ака, 3 моҳа регистратсия кунӣ мешавад? бале мешавад бародари азиз. як кас навишондаи ассалому алайкум ака, паспорт мона гум кардем дар Россия, чӣ хел кунем ватан бирем? ба воситаи мақсад ҳуҷҷат шумо метавонед аввалан бирен ба сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунед. ҳар як паспорте ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон доранд, шиносномаи хориҷӣ, ҳамон варақаи аввали шиноснома ва варақаи охирша бихонед. барои ҳолатҳои гум кардани шиносномаҳо дар ҳамҷа чанд пункт ҳастаи ва нависондагианд. метавонед ба сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва муроҷиат кунед, ё ки агар дар дигар шаҳр қарор дошта бошед, метавонед ки ба коркунои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамун шаҳр муроҷиат кунед ва мушкилии шуморо ҳал мекунанд, баъдан ба ватан бармегардед. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.